ман Ғоибова Мадина, донишҷӯи курси якуми факултети филологияи хориҷӣ. Дар Фурӯғи Субҳи Доноӣ дар номинатсияи адабиёти муосири тоҷик зиёда аз 100 шеъри шоирони тоҷикро медонам. Инчунин зиёда аз 150 рубоиёти халқию классикӣ. муосир халқӣ. Сарким малима шерома. Рубоиёта. лоиқ шеъралӣ магар шеъру паланги эй дил эй дил ба му доим ба ҷанги эй дил эй дил агар дастам расад хунат бирезам бинам то чӣ ранги эй дил эй дил. Классик, да? Рубоиёт бихун малима. Сарчашмаи боғи булбулонай ватаном, хушбоду ҳавои бӯстонай ватаном, гар боди сабо боз барад бар ватаном, дил пора кунам, ёди ғарибӣ накунам. халқе малима умари хаём. Маҳсидинов малима.